Салом алейкум, бародари азиз. Бо шумо магазини арзон маркет ҷара телефонҳои Redmi гуфта мегзарем. Масалан, нархҳошон кадомиш ба қуввати бада, кадомиш средня, кадомиш мақсад арзона, чиста барои WhatsApp, масалан, ҳар чиза гуфта мегзарем. Бо диққат гӯш кунед бародаро. Ин нархҳое ки ӯз мегӯм, нархҳои имрӯза мумкин пага арзон шавад, мумкин пага қимат шавад. Барои фаҳмидани нархҳош ояндада мақсад метавонад ки дар WhatsApp ки номеро дар охири видео нишон метем. Бо диққат гӯш кунед. Бисёритон медуред адрес мепурсем, бисёритон медуред дар комментария ягон модели нархша мепурсед. Бародаро, видео бисёрай, комментария бисёрай, ҳамашда мумкин успеҳ накунем. Барои ҳамин охири видеода номера менависем. Чӣ саволе доред, илтимос дар ҳамун WhatsApp нависем. ҳатман ҷавобтона мегирем. Бародаро, рафтем нархҳои Redmi-ро, нархи имрӯзаша гуфта мегзарем якта бародари азиз. Бо диққат гӯш кунед, барои ки ҷа оперативкашон ҳар хел меша, нархҳошон ҳар хел меша. Барои мисол Redmi 13 Pro Plus 12 ба 512 ҳай хотираш, нархи имрӯзаш 34990 рубл. Redmi 13 Pro Plus ҳастай боз 8 ба 256 31990 рубл. Бародаро, аҳамияти оперативкаш 8 ай 12, барои ҳамин 3000 фарқ мекунад. Хоб меша Redmi Note 13 Pro, оперативкаи 12, оперативкаи 8. 12 ба 512 25500 ва 8 ба 256 22500 рубл. Бародари азиз, ай цвет сиёҳ шам ҳастай, цвет сабз шам ҳастай, дигар цветошам журналист иншоалло ёфта метем дар кор боша. Redmi Note 13 8 ба 256 дорад, 6 ба 128 ва 4 ба 128. 8 ба 256 18990 чӣ хеле дидест. Агар каси мақсад нафаҳмидеста боша, инҷа пауза монда бинена меша, хонем ҷо фаҳмо меша. Redmi Note 13 6 ба 128 15990 ва дорем Redmi Note 11 Pro Plus ки ин моделиам яке аз моделҳои известни ва нархшам нархи бад нест, нархи хубай 19500 рубл, яке аз нархҳои беҳтарин. Бародаро, ин нархҳои телефонҳое ки аз нишон дода гузаштам шумода, телефонҳои чӣ хел гем ай ҳамада ба қувваттараш ҳамин моделҳое ки аз гуфта гузаштем. Бародаро, ана уже средний класс гем. Средний классда кадом моделҳо дохил меша? Средний классда моделҳои Note 12, Redmi 12, Redmi 12, 10A, 12S ҳамхалиҳо дохил мешавад. Ин модели дигар Redmi 13 ва Redmi Note 13. Бародаро, хеле пеш карда аз гузашта мегзарем, чтобы нархоша ята гуфта видео дароз накунем. Каси да интерес не, пауза просто мемонед, дар таги ҳар якташ нархаш навистагина. Бародаро, Redmi 12, Redmi 10A, вообще в целом чи нархи телефонҳои Redmi ёки Samsung ва дигар моделҳо шумода интересни боша, WhatsApp да менависед. Бародаро, мо шумода ҳатман нархша мегем. Ин ҳами моделҳое ки дар инҷа дестаи средниян. Ана хоб дигар моделҳое ки мақсад бюджетни ки арзони ёяда 6900 8500 8500 мисол ҳастай 9900 неҷада ана 7900 6900 ва дигар телефонҳо. В общем бародаро, хулоса видео дароз намекунем. Чӣ телефони дар корай, номерои аз як бор дигар чӣ кардан мегӯтонем гуфта номера нишон метавонам. Бародаро, номерои ҳамин номерои авиабилет ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас метавонед ҳамин номерода занг занед ба ҳазур. Агар ки ҷавоб надодем тона занг заде, WhatsApp да нависе, ҳатман ҷавобтона мегиред. барои ки як вақт меша звонок бисёри бада. боқӣ бародаро, худо нигаҳбон, саломат боше. бародари